Assalomu alaykum. Mana imroz navbati гуножинҳои зоти галштейн кади чорнапёстри мана фурӯша пешниҳод карда истодем. Мана чӣ хел ки дисостон ҳамаш мана оянда худо хоҳад моли шири ҷудоян нағз мешудагӣ молҳо. Сер шир мешудагӣ молҳо анамин зот. Мана бенитон агар мана касе ки агар маъқул кунанд бемалол мана рақамҳои телефон поёни экрананда ҳаст. молҳо шаҳри хуҷанд ориентир кӯрги ороманда. Мана аз наздаш омада мана тайла када харидорӣ кунтон. Мана ин буқашам ҳаст. молҳо як моҳ пеш аз як гала харидорӣ када харидагӣ будем. Мана имрӯз навбати фурӯш ба мана пешниҳод карда истодаем. ин давоми наворанда очаҳошонам видеош ҳай, сиёмкаш ҳай. ҳамаша ҳозир намоиш дода бемалол пешкаш мекунем. чӣ хел ки дисостон ҳамаш ғуноҷинҳои буқа рафтагӣ. кадомиш як моҳа, ду моҳа, се моҳа буқа рафтагӣ. худо хоҳад оянда якум зоишба 20 литр шир метиҳад. мана давоми мана дуюм зоиш, сеюм зоишба мана 30 литр, 40 литр шир медодагӣ говоя бачааш. масъали вазн ошон бошад аз 350 кило то 450 килое. нархаш бошад омада пеши мол ба мана интихоб када бемалол мана сони харидорӣ мекунтон нархаша гап мезанем. ҳозирашба мана кило баркашба 60 сомонӣ. ана ҳамин буқаш чӣ хел ки буқаш калон 750 кило буқаш. ҳоли бача дандонош мана касе ки агар як луқ мехарам гӯн агар буқашам мефурӯшем. агар дона дона бошад агар буқаша нафурӯхта меистем. молҳо шаҳри хуҷанд ориентир кӯрги ороманда. ана ҳамин галанда ана ҳамин моло буд. аз ҳамин моло тайла када фақат ғуноҷинаша гирифтагӣ будем. мана худаш маълум мана очаошон мана пистоно калон қавияти меҳонда мана 40 литр медоди кишамай 50 литр медоди кишамай бачаҳои ҳамин гово. мана тамошо кардагиҳотонба раҳмат миннатдор. мана подписчико илтимос мекунем лайка зер кунанд, комментарҳои нависанд, харидорӣ кунанд. раҳмат.